Opel Sedan. Соли баромадаш 97 сол. Сузишвориш. Бензини тоқа яка? Ака бензин. Сузишвориш бензини холӣ. Мотор 1.6. Коробка механик. Пробегаш. Дурунаш. ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? Надора ҳуҷҷата? Ҳуҷҷат надоштааст бародаро. нақша 27 гуфти ака? 27 мега бо савдо меша. рақамҳои телефон 904 04 57 75. касоне ки харидори Sedan марҳамат занг занед бо савдо мешавад.